хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 7 март дар Паём ТВ. дар давоми 11 моҳи гузашта нархи озуқа нисбатан поин шудааст. нархи озуқа нисбат ба моҳи марти соли 2022 18,7% камтаранд. гуфта мешавад, ки индекси нархи ғала дар моҳи феврал нисбат ба нишондоди моҳи январ амалан бетағйир монд. илова бар ин нархи ҷаҳонии гандум боло рафт, дар ҳоле ки нархи биринҷ 1% поин рафт. коршиносон бар ин назаранд, ки ин ба коҳиши фаъолияти тиҷоратии аксари содиркунандагони умдаи осиёӣ, ки пули онҳо дар баробари доллар поин рафтааст, рабт дорад. маҳсулоти ширӣ дар ин муддат 2,7% арзон шуд, аммо арзиши аслии гӯшт чандон тағйир наёфтааст. дар баробари ин поин рафтани нархи гӯшти мурғ давом дорад. таҳлилгарон инро ба захираҳои фаровонии содиротӣ марбут медонанд. нархи шакар аз моҳи январ 6,9% боло рафта, ба баландтарин сатҳи 6 соли охир расидааст. илова бар ин, тибқи пешгӯии истеҳсоли гандум дар соли 2023 дар ҷаҳон 784 миллион тоннаро ташкил хоҳад дод. занони вилояти Хатлон майли ба кор дар муассисаҳои давлатӣ надоштаанд. роҳбари дастгоҳи раиси вилоят Орифзода Муҳаммад дар ҷаласаи ҳукуматӣ гуфтааст, имрӯз шумораи корҷӯён аз ҳисоби занону бонувон ба корҳои давлатӣ кам аст. дар ҳамин ҷаласа роҳбари дастгоҳи раиси вилояти Хатлон дастуру супоришҳо додааст, ки дар тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон корҳои фаҳмондадиҳӣ аз ҷониби раисони ҷамоати шаҳраку деҳот бо шаҳрвандон бештар доир карда шавад. ёдовар мешавем, ки чанде пеш мақомоти вилояти Хатлон хабар дода буд, ки шумораи занҳои роҳбар дар вилоят таи як соли охир 2617 нафар бештар шуда, ҳоло 9833 нафар бонувони фаъол дар мақомҳои роҳбарикунанда фаъолият доранд. манбаъ таъкид доштааст, ки 1,661,675 нафар ё 49,6% аҳолии вилоятро занон ташкил медиҳанд. ба иттилои мақомоти Хатлон аз 2570 ходими давлатӣ дар вилоят 463 нафар 18% занон мебошанд. аз ин теъдод 203 нафар занону духтарони лаёқатманд дар вазифаҳои роҳбарикунандаи давлатӣ фаъолият доранд. нархи арз. бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 7 март эълон кард. тибқи нишондоди Бонки миллии Тоҷикистон, арзиши 100 рубли русӣ барои имрӯз 14 сомониву 45 дирам аст. ин ниҳод қурби миёнаи фурӯши $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистонро 1091 сомониву 38 дирам арзёбӣ кардааст. Бонки миллӣ қурби миёнаи фурӯши 100 евроро 1161 сомониву 45 дирам арзёбӣ кардааст. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон $1850.30 муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвилӣ моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brent фьючерси Лондон $86.26 муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвилӣ моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightweight олио Нью Йорк $80.56 муомила шуд.